Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Имрӯз навор аз музеи Қазоқистон мешавад. Нурсултан, пойтахти Қазоқистон Астана пешина номуш буд, ҳозир Нурсултан ай. Ҳам хе барф задестай ба хоҳиши якчанд шиносо буд ки ҳам подписчикан, ҳам шиносан музея ҳами ҷои таърихии Қазоқистона навор кунен. Имрӯз рӯзуш омадем мо. Ҳамин рӯз рӯзи оддихӣ буд. Ният кардем омадем барои наворкунӣ, барои шумо подписчикои ҳама заҳматҳо барои шумое ки таърихи Қазоқистона камтаракам боша. Аз дурӣ тамошо кунен, лайка фаромӯш накунен, то охири навора тамошо кунен. Беҳад чизои нағза мебинен, бо ҳама чизои таърихира аз дигар давлатам ки боша шавқовар мешавад, тамошо кунед. Ин ҳамиҷа зданияра дарвозашай. Намхел омаде истем. Ҳама каса иҷада якчанд оилаи тоҷик бисёрӣ омадагием. Кӯдакҳоро ҳам тамошо мекунанд, ҳам экскурсия мешавашон. И пианинара нишон натем ки буген ягон призрак задестай. И да музеи Астана ҳай, дӯстони азиз. Вай пианинам худаш ба худаш меги ягон привидение поёншам бине меҷимба. мо даруни чӣ дур омадем? Худаш мезанава. Мо даруни чӣ дур омадагем? Музей и электрическая ба фикрам амхе специально музыка мешава. Эна дуронаш хай бо дуронша бисёр съёмка кардагем, ҳамаша мебинем. Интересный шуда меми. Агар худ тоқамш танқад мекафа. Привидение бори. Кино да будам хали. Хай бинем болош. Ай. Мора гуфтан ки ҳам телевизора нигоҳ кунем, ҳамаи чи ҳам мефаҳмед. Мо музей омадагем. Аку таърихи Астана, Қазоқистона, чизои таърихша нишон метиҳад. Ина президент Назарбаев, ами Қазоқистона президенташ, семейни суратҳои падару модараш иҷада. Ина сурати президента ёш да Алмато таваллуд шудаги буда президенти Қазоқистон. Историяи Қазоқистона нақл кунам. Ина солҳои пеш 9 июли 1940 год ражденияш. Вы видите, сертификат, каких техников выполнен тот или иной экспонат. А когда нажимаем на эту кнопочку 3D, мы можем вот так покрутить и посмотреть со всех сторон. В витрине же вы видите, что с одной стороны. Далее, нашему вниманию представлен... И машинаи модараш будай президента Назарбаева, Нурсултан Назарбаева, машинаи пешина модараш будай. И семейни фотографияшон 4 фарзанд будян. Якумги фарзанд ами президенти Қазоқистон. Якум фарзанд чон президент шудай. Нурсултан Назарбаев. Инами чизо аму семейнишон на памят мондаги да музей. Ҷада дар бораи ҳар як чизо гуфтагия. Шлемаш, чизои. Якум этаж полностью ҳамаи музей дар бораи президентшонай. Получается, шло большое строительство. В тот период это период больших строек. И в Казахстане, в городе Темиртау, строился большой металлургический комбинат.
Для него нужны были свои профессиональные кадры, поэтому 100 юношей, когда молодых ребят, только что окончивших школу, с разных регионов страны отправили учиться в Украину. Там, где уже были ифтихорнома профессионалы, хош. которые могли научить Студенческий молодых ребят. билет И уже Назарбаева. после возвращения в 1960 Украинада году хонда буда. эти молодые Нурсултан ребята вместе Назарбаев. с опытными Назарбаев, педагогами, как в Нурсултан Советском Союзе было, не смотрели Абишевич. на страну, переписывали секретарем Карагандинского обкома партии. И уже отсюда, из Караганды, он отправляется в столицу, его переводят в столицу, где он начинает свой трудовой путь уже в качестве. Первый год у нас в Казахстане, особенно декабрь 91 года, он очень насыщен на исторические события. Одно из них это первые президентские всенародные выборы, 1 декабря 91 года. نمیزند همونش همون دا نقل کردیستن چیزی که دورت трудовой книжка و دستورینیوش همونش این همینجا در پرزیدنشونه تاریخ پرزیدنشونه نقل دوره به حد خدمت‌های کلان کردگی برای وطنش медалоша бинен ҳама чизои президентшон дар ҳамин музейша Первым символом нашей идентичности, нашей на либосои президентшон обрел после независимости. туфлиёш даже будае туфлиш костюм бругуш неезинда президентшон пирш деге ҳамаи чизиш ҳаст зайнаб смотри на мӯҳои Зайнаб хушрӯшида стрижкашоням кам ба таҷинаи қайчи калон наёфта будам нак вайрон мекуни эдихта нельзя на ишам либосои президентшона ака ирӯз таърих Қазоқистон ака ман барои чи Қазоқистон омадам таърихша нақлтон бикунам либосои президентшона хеле либосои қазоқиян дар бораи гербшон инаиқа нақл кард қад сиёмка кунем пахшур гӯшам накардам гербшона инҷа варақҳои чӣ бошанд конститутсияшон қонунношона бинем чихе ҳамашам банкати бастагиам чихе ҳама китобои конститутсия Его новейшая рухнула, вернувшийся клубок маленького штепсиса. Схема железнодорожная инами зданиё ҳозир ҳамаш ҳастаи сохтагиян инами зданиёе ки намехали зард бо да пулошонам ами плики дора Қазоқистон да пулошонам ҳамаш ҳастай ба и планшет ҳар як зданияра мега да кадом пулош ами здания ҳастай планшет нишон медодай болои здания да мемони планшета нишон метия инҷа тенгош не тенге ки ҳозир исполизот мекунем инаминам буда инҷа пулои пешинашонай первый дизайн банкноти ҷа мезани тенге по сериям ё ҳозираша аҳамият не хайҷада инами ҳама чизои барои здания плошам хеле як такта фаҳмон дистаи мавзи гӯш карда башмада ба точки гуфтан мегирам инҷара ҳамаша ма ҳозир нишон додам камакӣ коротка ясна медал ҳар як давлате ки додагиашан киҷо боша Литовская республика Австрия хай интереснее тамошо кунен таърихи Қазоқистона ҳар як президент ки як чи тӯҳфа додагиаша дар ҳамин ҷо истодагия якум ай президент хумо намондагиина айсарш якумш ҳама ами президентои хали киҷо боша Италия серебро инаи Россия Ельцин ҳар як президенти орденое ки медало ордени золота буда ҳамаш тиллои буда
ҷада боғ аст. мо инҷа як гурӯҳ тоҷико омадагем. дӯстони азиз, барои ҳамон овозҳои тоҷико омада истедам. ҳама чизои золота шуда. Мамалаева мегӯяд хата нишонти охин ами ва я камакӣ дар оина тофтаистам. коли иҷозати нишонтӣ нест охир. подписчиков бисёр шава ба як иҷозати метода бошад рахма нишонтӣ. ина чизи таърихишон аку интересни шуда нигоҳ кунед дӯстони азиз. лайка фаромӯш накунед. меҳнату барои шумо. ман гапиро гӯш накарда омадам сёмка кард. не аки иҷоза даста сёмка дорам. ман бояд вая гӯш кунам таърихшон. на вақт неста сёмка дорам. иса ами орденушон ҳамаи золота. хай ҷаша дидест ки нами шамшер корча. хай бо намедонам дигарош чия. ба фаҳмидагӣ ами шамшера кинжал мегӯям кӯам хали кинжал ба арабски ай ҳар я давлат ё тӯҳфа кардагианша айни худша традитсионе. президенти хумон як гала чӣ додагиш буда падарка орденои худшона ё традитсионишон пешина айлин тилоя ҳамаш тило. анамира президенти хумон тӯҳфа кардаги ами дута боша ҳар душда не иш энамиша ина президенти хумон тӯҳфа кардаги иша президенти индия. иша индия ва премьер-министра республика индия. иш ай ози от президент Таҷикистона Эмомали Рахмон. беҳад чизи хушро падарка карда буда. ин золота мафикр аҷоиб хушро. ами ҳама тӯҳфаҳои президентҳои дига давлатҳо. Весоли бе бобоҷон бе. ина иҷа ҷое ки олимпиадада якум ҷо гирифтагиёра бокса ина уҷода хоккей велоспорт кадоме ки якум ҷо ина великошон бо иҷода бира великош да биши кӯдакоро маҷбур дорем бира бишине. бай бовар надорам ки мумкин аст несе намерасане ки мумкин буда якта даромадам хе бачаи май бокса бай кадиста бокс бозӣ дорам. иҷода хел барое ки якум ҷо гирифтаги олимпиадада дажои ваёшон ҳастайда на памят суратошон ҷое ки барои спортчон музейда даже доштем. иҷа штанги иҷа чизо мумкинай барои ҳамо истифода барен сурат бигирен мега. ма камак хай сёмка кардам. иҷозат додан худшон бароям ба шудан кӯдако сурат гирифтанон ҳам видео камкама сёмка. зайнаба сурат гирифтаса. хайна дуторои қазоқӣ ишмайда и дуторошон аҷоиба кишабне чокунҷа яке иш ва як иш скрипка ғиҷакая ина иш дуторош аҷоиб. мо биромадем ҳай музей 2 соат ҳам музей будем дӯстони азиз. и барфа бинени барф якбора сахт шуд биромаданда камтар буда 2 соата уже хеле беҳад барфи ами зимистон да Тоҷикистон хали барфраҳо моҳои декабр январ да о пастайни барф намезанад ку анаки зимистона да иҷа ҳалол мекунем беҳад барфи сахти бад. баъд подписчикои нав омадаги ҳаматон хуш омадем. бисёр савол мешавад ки дар ки ҷоян ҳамин савол фақат мада мешавад
бисёр сарлаваҳо да даже Қазоқистон навистагиам. Мо да Қазоқистонем дӯстони азиз, анами 3 фарзанд. Ба бисёр савол мешавад ки чанд солаен? Ман 31 сола мебошам. 31 сола шудам. Қадам бо ба 32 умрам рафтистай. Соҳиби 3 фарзанд. Анам 3 та ки пеши анам маршуд кардам кӯдакои ман. Намехоҳам дӯстони азиз дар паноҳи Аллоҳ бошед то наворҳои оянда.